Ассалом дӯстони азиз, бонувони меҳрубон, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки танисиҳати хонавод ҳастед. Духтаро динама видео снимат кардам. Дар видеом гуфтам ки ба сари борон рафти самай фаберли борон омадагиам, баъд шумода снимат кардан нишон медам, лекин видеом дарози бачи снимат кардан натонистам. имрӯз хостам ки камтар шумода нишон бутам. Ягон нодидагари мара нишон наметад. Просто ман мехоҳам ки шуморо маҳсулоти фаберли қатъи шинос кунам ва шумо азизона ба кор ба компания фаберли ба командаи худам даъват кунам. Духтарои азиз, инама чи заказ кардам. Инам хеле туш заказ кардам. Ай туш сар мекунем. И туш First Class ном дорад. Туши объёмный. Бисёр ҳам хушрой, таги чашм дода мерезам. Иҷора дарози объёмный мекунам. Шумо метавонед ки заказ кунед. Ба духтаракои азиз, Сабрина хеле духи дӯст доштааш бьюти кафера заказ кардак. Бьюти кафе ба ҳамаи шумо ба хиёлам ки маълумай, бисёр ҳам бӯи хушрӯ дорад. Лекин боз мо як духи дига заказ кардем. Аллакай Сабринера кушудак, мо ира падарка гирифтагӣ будем, барои падарка як аз дин рождени дора. Сабрина гуфт ки оча ичай новинкай, якум бора заказ кардем, биё буш бикашем. Баъд кушудемаш рости гап, як нигоҳ кунед чиқадр нежный хушрӯакай флакончикаш. Барои падарка бисёр ҳам хушрӯй. Худашни буш ҳам ҳами хел бӯи хушрӯ будай, нежный, як бӯи свежий дора. Камтарак хеле сладковатия, не ки боз свежини ҳастай, ҳам свежий, ҳам кам ширинакай, ширини бад нестай, ҳам барои мисол занакои камтар мисол калонсолӣ мешава, ҳам барои духтаракои ёш мешава. бениҳоят як бӯи хушрӯ дорад. Тавсия метавонам шумода шумони заказ кунем, пушаймон намешавед. Ина мехоҳад духтарако, баъд мемонамаш хай. Бо чи заказ кардам? Бо ина хеле аи серия ма илфар шампуна бальзам заказ кардам. Ира бисёр ҳам таъриф кардам, бисулфатниян, ягон химикат надоранд таркибшонда, кератиновиян. Барои мӯи сар бисёр ҳам фоида доранд. Ҳам чи мекунанд, блестяш мекунанд, ҳам мулоимак мекунанд мӯи одама. Агар мӯи сартон бреза, ай истифода баред, мӯи сара восстанавливать мекунанд. Ина духтарако, юраги ба шумо ман тавсия метам, банависед, мада заказ кунед, дар куҷое бошед, ман ба шуморо иншоалло ки равон мекунам. И боша краска ай серия ботаника, краска қимат неста, бисёр ҳам хушрӯй, питательный. Мӯи сари одама чи мекунад? Ҳам табобат мекунад, ҳам цвети бисёр ҳам як хушрӯ метавад, цвети стойки. Духтарако, мегзарем кремои таърифии фаберлик. Ман дар фаберлик корам намекардам духтарако, лекин ай кремои фаберлик ма пайваста истифода мебурдам. Кремои фаберлик дар ҷаҳон дар ҷои якум меистанд дар байни дигар кремҳои кислородида. Кислород меянд. Кислорода на танҳо мо худмон бояд нафас бикашем, балки тамоми аъзои бадани мо, пӯсти бадани мо ба кислород эҳтиёҷ дорад. Вақте кислород дар пӯсти бадани мо, дар пӯсти рӯи мо нарасед, пӯсти рӯи мо ба зудӣ ожанҳо пайдо мекунад ва таровату зебоиша бо мекунад. Барои ҳамин ҳатман ай кремҳои фаберлик духтарако истифода баред. И креми осветляющая, сафедкунакай ба гуфти худмон ира дар руд мешавад, ки руд сафедаки нежни, яке хушрӯак мешавад. Зимистон вақте ки ягон воспаление пайдо мекунад, пӯстон сирхак мешавад, чи мешавад, ай ҳамин истифода баред духтарако, бисёр ҳам пӯсти рӯда сафедаки хушрӯак мекунад. Бозам такрар мекунам. Ира ҳам ранги тональный крем истифода бурда мешавад, ҳам ранги увлажняющий крем. Бисёр ҳам креми хушрӯи духтарако тавсия метавонам шумо дадем. Ай ёш боша духтарако, кремои чиян? Иш якташ сывороткай, якташ боша кремай. Мо шавда ира истифода мебарем. Шавда мо аввал пӯсти рӯмона ба мицеллярка мешакем, тоза хушрӯ мекунем, баъд сывороткара дар рӯмон мешакем, баъд ай болош крема мешакем. Номи крем круговая пластикай. Вақте ки мисол синни соли мо рафтан гирифт, мисол пӯсти рӯи одам кашол мешавад. Барои ҳамин бояд ки мо ҳатман хеле кремои истифода барем. Пӯсти рӯи одама таранг мекунад ва гардандани истифода бурда ин мешавад. Ҳатман ай кремо духтарако истифода барем. Ухаживат кунем пӯсти рӯтонда, хитонда ва хитона дӯст бидорем. Намехоҳад духтаро ёш бошанд, ё маскан барои падарка гирифтагием, якташ авокадо қатия, якта дигаш ретинол қатӣ. Бисёр ҳам маскҳои фаберлик, маскҳои хушрӯа. Ина мехоҳад духтарако, метавонем ки заказ кунем. Хубуш ки дар фаберлик кор дорем. Кори фаберлик бениҳоят кори хубай духтарако. Мо зина ба зина ба боло мебурем, карьера мекунем худмонда. Мисол кори фаберлик хубиш дар чие? Ҳамада ки шумо дар хона мешинед, дар назди фарзандакоятон кор мекунед, ай тарбияи фарзандатон дур намемонед, ҳам корубори хонатон успеҳ мекунед, ҳам дар фаберлик кор мекунед. Як мӯзи бисёр ҳам нағза ба даст меравад ва ҳам тӯҳфаҳои бениҳоят хуба ай тарафи ширкати фаберлик
ба даст меорем. духтарако боз ҳам такрор мекунам, хубиш дар оне ки мо дар назди фарзандакҳои азизмон ки ҳамаи талошу ҳамаи кӯшишҳои мо барои фарзандонмо дар назди фарзандонмон мо кор мекунем. ҳозир ман фикр мекунам ки вақтша барои чӣ мо ами кор хабардор набудам, гарчанде Фаберлик 25 сола ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад ки ман хабар надоштам. ман дар государство кор мекардам, саҳар барвақт кор мерафтам, бегаҳ ай кор дер меомадам, ман нафаҳмидам ки чӣ хел умр тез гузашта, чӣ хел вақт тез гузашта, фарзандакҳои ман калон шиданд, парончак шиданд, ай хона бачакҳои ман баромада рафтанд. духтарако бовар кунед, ман ай кӯдакии фарзандон сершидагӣ нестам. барои ҳамин боз ҳам такрор мекунам, ин як шансе барои шумо, ин кора худо додагия барои мову шуморо ки мо дар хона нишаста дар назди фарзандакҳои худмон кор мекунем. ҳам як мӯзи бисёр ҳам нағза мо ба даст меорем. духтарако марҳамат, дар рақамҳои дар болои экран будагӣ, дар рақамҳои худи ман занг бизанед, дар ватсапи ман бинависен, занг бизанед. ман занги шуморо ҳамеша интизорам. иншоалло ки якҷоя дасти ба даст ба қуллаҳои баланди Фаберлик мебароем. боқӣ дар амони худои таоло бошед, дар ҳар ҷое ки бошед. хайр.